бародари азиз, нигоҳ кунед, ма вазият чёткаи шутубту ширунар чӣ хеле созӣ? Қориҷон чӣ хеле созӣ? Ҳама хуб тинч, корбуро хуб тинч. Бародари азиз, ана бародармон баха чӣ хеле созӣ? Ҳиҷома кардесай? Чӣ хеле ҳиҷома кардиай? Қория бародари азиз, хай ҳамат мешносениш почти, ҳаматон медониниш. Ана масъалаи касаправ ҳамин чизо да ҳамаша метонен муроҷиат кунед, номер торда мебарад бародари азиз. Ана ҳиҷомаш беҳтаринай. Ай фақат айнои бобо лангари фуромӯш накунем, ки арзон кунагане ки бисёр қимат мегирад. Барои ин қадар ҳамин масъаларо серьёзни номероро мемонам, занг бизанем, братан дар хизмата, ҳам Зивини города дора, ҳам дар Москва дора. Адресои Зивини город киҷо ҳаст? Улица Пролетарская, дом 23, корпус 1. Москва. Москва, метро Говорова, второй выход, маршрутка 887. Шунавидем бародари азиз, бо номероша занг бизанен, ҳамаро подробно мегӯяд. Ҳам хорӣ? Мамаҷон дел.